Идомаи барномаҳои Радиои Фарҳанг. Ба ифтихори садсолагии нависандаи халқии Тоҷикистон Сотим Улуғзода. Ассалому алайкум, шунавандаҳои арҷманд! Ба таваҷҷӯҳи шумо гуфтори адабӣ аз силсилаи хониши бадеӣ, романи устод Сотим Улуғзода Фирдавсӣ дар қироати Абдурашид Хӯҷамқулов, гуфтори сеюм. Фирдавсӣ аризаи шикоятро бо ғазаб ба рӯи намат партофт. Иҳонати маҳз, ҳазён, сафсаттаи ҷоҳилона, шӯрида гуфт ӯ. Оё шумо ҳазрат ба ин сафсаттаҳо бовар кардед? Оҳанги гуфтори ӯ ба шайх дурушт ва ҳатто беҳурматӣ намуд. Вале ӯ ки тундӣ, ғазабу ситизро ба рӯҳонияти худ нораво медонисту ба пайравонаш низ ҳилм ва бурдбориро таълим медод, ҳиссиёти худро зоҳир накарда бо мулоимат гуфт: банда ба имом гуфтам, ки ба исботи даъвояшон далел биёранд, зеро худам маа таассуф достонҳои шуморо нахондаам, аз маъниву мазмуни онҳо бехабарам. Шоир аз қиёфаи шайх ба нохушнудии ниҳонии ӯ пай бурда, ҳарчи оромтар гуфт: маро маъзур доред, ман аслан шӯрида табъам, овозам дурушт, суханонам аз ғайри ихтиёри худам тунд бармеоянд. Хуб, ман мехостам бидонам, ки ҳазрат дар бораи шикояти Абдуннабӣ чӣ коре пеш мегиранд. Имом то далелу бурҳон наёранд, мо ба шикояташон эътибор нахоҳем кард, гуфт шайх. Эшон чӣ далелу бурҳоне оварда метавонанд? Албатта аз достонҳо якчанд байтро мегиранду ба дилхоҳи худашон маънидод карда пеши шумо меоваранд. Ҳаргоҳ ки кина роҳбари ақл шуд, ҳосилаш ба ҷуз дасисаву иҳонат нахоҳад буд. Охунд чӣ касе ҳастанд ва чӣ рафторҳое бо мардум мекунанд, шумо ҳазрат инро аз бошандагони Шодоб бипурсед. Ҳар оина охунд аз ҷумлаи уламоянд, имом ва хатиби ҷамоатанд. Моро аз шунидани мулоҳизаи эшон чора нест. Мо далелу бурҳон талаб кардем. Албатта худ медонанд, ки ҳар даъворо далоили сотӣ мебояд, вагарна даъво беоқибат хоҳад буд. Эшон ҳар далеле ки оваранд, албатта худашон онро сотиву қотӣ хоҳанд донист, вале дар ҳақиқат ҳамин тавр аст ё на, умедворам, ки инро ҳазратам холисона мутолиа хоҳанд кард. Магар шумо шак доред, ки банда холисона мутолиа хоҳам кард? Арз кардам, ки умедворам. Аслан назар ба он чӣ маълумам шудааст, иддае аз уламо ва фузалои шаҳр назм кардани шумо қиссаси замони ҷоҳилияро намеписанданд. Мегӯянд, он қиссас на ба истиқрори дин аст. Шумо худ на фақат шоир, балки олим ва зоҳид ҳам ҳастид. Мусалмонон аз шумо ашъору достонҳои чашм доранд, ки бар қуввати ислом афзоянд. Аз қиссасу ривоёти ҷоҳилия чӣ суд? Суд шинохтани ниёгон, рӯзгори эшон, оинҳои эшон, донистани ҳикматҳои эшон аст. Ин суди кам нест, ҳазрат. Фирдавсӣ гуфтугӯро тамомшуда ҳисоб карда бархосту бо таъзими эҳтиромкорона шайхро хайрбод гуфт. Дар бозгашт вай дар роҳ ба худ мегуфт, ки шайх Абулқосим марди оқилист. Вай соҳиб андешатар аз он аст, ки ба иғвои ҷоҳиле ҳамчун Абдуннабӣ эътибор кунад. Ҳолон ки шайх ба шоир на ҳама гапро гуфта буд. Орӣ, вай ҳақиқатан аз имоми Шодобӣ далелу ҳуҷҷат талаб карда буд, аммо чӣ гуна ва бо чӣ мақсад талаб карда буд, инро вай ба Фирдавсӣ нагуфт. Ин ҳоли ҳозир рози пинҳони ӯ буд. Роз ин ки баъд аз расидани шикоятномаи Абдуннабӣ, шайх дар вақти ба зиёраташ омадани ҳокими Тус Абдулқодири Меҳрон бо вай дар ин бора мусоҳиба карда гуфта буд: банда ҷаноби олиро огаҳӣ дода будам, ки дар шаҳр ва дар атрофу акноф қарматиёну исмоилиён дар хуфя анҷуманҳо сохта, таълимоти саросар куфру бидъаташонро шоеъ мекунанд. Шайх ду-се нафарро, ки гумон карда буд қарматӣ ва исмоилӣ мебошанд, номбар кард. Назар ба хабаре ки суханашро давом дод шайх, аз як мусалмони покдин, ки худ имоми ҷамоат аст, расид, шоир Абулқосими Фирдавсӣ зоҳиран ба мазҳаби онҳо тамоюл дорад. Ӯ қиссаҳои габрону маҷусон нигошта, ба шеваи фалосафа эшонро мистояд. Банда чун инро шунидам, гуфта будам, ки Абулқосим марди зоҳид ва аз уламои дин буд, акнун аз сирати худ баргашта, ситоишгари бадбунёдон шудааст, ки ин роҳ ӯро ба куфру бидъат мебарад. Баъзе қиссаҳои ӯ акнун дар байни хосу ом ва алалхусус толибилмон ошкоро қироат карда мешавад. Дар ҳаққи нигорандаи чунин қиссаҳо итобу сиёсат кардан лозим ва воҷиб аст. Сарҳанги собиқ Абдулқодири Меҳрон баҳсҳои роҷеъ ба куфру бидъатро шунавад, сараш гаранг мешуд. Вай ин масъалаҳои ба қавли худаш печандар печи бесару бунро намефаҳмид. Ба вай аз шамширу камон ва сипару синон гап зананд буд. Ӯ гуфт: пирам, илм ба дасти худатон, китоб ба дасти худатон. Он шоир агар ҳамин нав бидъатҳо мекарда бошад, пирам ҳастанд, уламо ҳастанд, қозии шариат ҳаст, бидъатҳояшро дайн карда, ба вай ҳар ҷазое ки шариат фармояд додан метавонанд. Порсол бо саъи ҳамон имоми Шодобӣ ва далолати пирам якеро аз ҳамон қасаба оварда зиндон кардем. Ман ҳанӯз аз дарди сари ин амр халос нашудаам. Ҳафтае намегузарад, ки аёлаш, хешу табораш, ҳам касабаҳояш ба додхоҳӣ наоянду озодии ӯро талаб накунанд. Ҳоким бофандаи Шодобӣ Аббосро дар назар дошт, ки бо хабаркашии Абдуннабӣ ба хондани рисолаи Исмоилия гунаҳгор با امام. فاطمه جان، من به شاداب می روم، گفت فردوسی به همسرش. می خواهم آخوند را ببینم و بپرسم او در داستان زال و رودابه من چی بدعت دیده است. آیا ضرور است که با وی برخورد بکنی؟ شبهه آمیز گفت بانو. خودت می گفتی که او مردی جاهل است. از مناظره کردن با جاهل چی سود؟ من با او در حضور جماعت گفتگو می کنم تا که شادابی ها ببینند جهالت امامشان تا کجاست. خوب اختیار داری. عیادت خاله جانم را فراموش مکن. البته اگر بر وقتتر می گفتی که بی بی بیمارند، من چند روز پیشتر به عیادتشان می رفتم. خاله فاطمه جان، پیرزنی 70 ساله، شاعره و بی بی خلیفه نام برآورده‌ای بود. خواهرزاده‌اش هم در مکتب او تعلیم گرفته بود. فردوسی به وی احترامی خاصی داشت. شاعر از اندرون برآمده به سیس فرمود که اسب را زین زند. حمدالله نیسانی به او همراهی کردن خواست. وی دیروز بیگاهی فردوسی را از توس تا باش مشایعت کرده برای شبخوابی در خانه استاد مانده بود. روزی جمعه بود. نزدیک چاشگاه شاعر اسب سوار و مهمانش سواری خرک عبدالله خدمتگار به راه افتادند. از دیه برآمده اتفاقاً به ابودلف برخوردند که از شهر به زیارت استادش می آمد. فردوسی او را نیز به شاداب رفتن تکلیف کرد. راوی با خوشنودی قبول نمود. خوب شد. بودن ابودلف عین مدعاست، می گفت شاعر به دلش. او در شاداب می تواند گواهی دهد که من کردن عبدالنبی به طالب علمان مدرسه خواندن داستان زال و رودابه را با چشم خود دیده است. به شاداب رسیده مرکبهاشان را در سابات حوری بی بی خلیفه بستند. شاعر به اندرون رفته پیرزنی بیمار را عیادت کرده برآمد. ساعت نماز جمعه رسیده بود. برآمده به مسجد روان شدند. آنجا جماعت جمع بود. همه به حرمت شاعر دست به پیش گرفتند. نشستگان به پا خیستند. معلوم که در همه زمانها در کشورهای به اصطلاح اسلامی خلق عادی به شاعران قریب که نسبت ولیگی و صاحب کرامتی داده آنها را عزت و اکرام می کردند. بیشترین شادابی ها بعضی داستانهای شاعر را در قرائت همدیهگیان باسوادشان شنیده بودند. عبدالنبی شاعر را دیده حیران و گوش بزنگ شد. فردوسی با وی با چهره کشاد سلام و علیک کرد و گفت: به عیادت بیمار آمده بودم، اجازه دهید فریضه را در پشت شما ادا کنم. марҳамат фармоед, бо рӯи хира ҷавоб дод имом. Баъд аз намоз вақте аз масҷид баромаданд, фирдавсӣ бо овозе аз муқаррарӣ баландтар, то ки ҷамоат ҳам шунавад ва бар ҳасби одати худ якбора ва рӯи рост гуфт: ҷаноби охунд, шунидам шумо дар ҷомеаи тобирон талабагонеро ки машғули хондани қиссаи зол ва рӯдоба будаанд танбеҳ дода аз хондани он қисса манъ кардаед. Намозхонҳо ки ҳаракати пароканда шудан доштанд, ин гапро шунида боз истоданд. Гап воқеан нав ва ғалатӣ буд. Абдуннабӣ чашм аз чашми фирдавсӣ канда сӯи абудулаф теғи нигоҳ кашид. Имкони инкор нест, шоҳид ҳозир аст. Имом марди миёнсоли ниҳоят қаддарозе буд. Қади фирдавсӣ ба зӯр то нӯги риши ӯ мерасид. Он қади дароз бо он риши дароз тӯғи мазор мемонд. Шоире ки дубайтии зеринро гуфтааст, шояд ба ҳамин гуна марди қаддарозе муроҷиат карда гуфта бошад: эй хоҷа, дарозит расидааст ба ҷое, каз аҳли самовот ба гӯши ту расад савт. Гар умри ту чун қадди ту будӣ ба дарозӣ, ту зинда бимондиву бимурдӣ маликулмавт. Абдуннабӣ бо лаҳни истиғноомез ҷавоб дод: бале, танбеҳ кардам. Ба ҳар ҳол саҳни ҷомеъ ҷои қироати қиссаҳои оташпарастон нест. Ҳам мусалмонон он гуна қиссаҳоро нахонанд беҳтар. Фирдавсӣ суоли дигар дод: ҳамчунин шумо бандаро ба маҷӯспарастӣ гунаҳкор карда ба шайхи бузургвор шикоят бурдаед. Ҷавоби суол чунин буд: ҳар як мусалмони содиқро дар ҳифзи имони хиш ва дини мубини ислом ва шариати он кӯшо будан ҳам фарз ва ҳам суннат аст. Охунди киромӣ, биёед биншиниму як каме дар ин боб суҳбат бикунем, пешниҳод кард шоир, то дурустии даъвои шумо ба ин мусулмонон ошкор бишавад ва агар дар нигоришоти банда хатое рафта бошад, банда ба шарофати шумо аз он хато огоҳ бишавам ва ислоҳаш бикунам. Мардумон бо ҳаваси шунидани мунозираи шавқовар зуд дар чамани саҳни масҷид давра гирифта нишастанд. Фирдавсӣ ҳам нишаст. Акнун Абдуннабиро ҳам аз нишастан чора набуд. Мехостам бидонам шумо дар нигоришоти банда чӣ чизи хилофи шаръ ва дин мушоҳида кардед? Сари суҳбатро боз кард шоир. Абдуннабӣ ба шарҳи эродҳои худ шурӯъ кард. Гуфтори ӯ пур аз ибораҳои муғлақи арабӣ ва таркиботи муҷмали лафзӣ буд. Имом фазл фурӯшӣ мекард то мардумон бинанд ва донанд ки вай олим аст. Он чӣ дар мусаннифоти шумо ба мушоҳида расид, аввало тамдеҳ ва тамҷиди маҷусия ва габрия буд ва ин дар замири банда ки мусалмони содиқ ҳастам мӯҷиби истиҷоб ва эътирозот гардид. Садое аз ғайб ба самъи банда мерасид ва он шояд садои фаришта буд ки мегуфт: ҳон эй мусалмон, бо хабар бош ки мутолаа ва симои ин қабил мусаннафот ва ин нав қисас мӯҷиби اختلال ایمان تو می شود. شاعر کرامی مجوسان بدکیش را تمدیح کرده، ایشان را صاحب دل و صاحب فضل و صاحب کمال خوانده و به بعضی حتی عقل و هوش موبدان را نسبت دادند. در اینجا به میان سخن امام دویده ابودلف از جا برخاست. معذرت می خواهم، گفت. جناب آخوند البته محراب کابوری را در نظر دارند. این مصرع ها درباره اوست. گوینده از یاد خواند. به بالا به کرداری آزاد سرو، برخ چون بهار و برفتن تذرو. دلی بخردان داشت مغزی ردان، دو کتفی یلان و هوشی موبدان. به چهر و به بالای او مرد نیست، کسش گویی او را هماورد نیست. و در آخر مذهبش را نمیگویم، ولی خودش هم به اندام هم به هوش و خرد و خلق و اطوار انسانی کاملی بوده است. پس گناه شاعر چیست؟ گویان راوی به جایش نشست. خوب، آیا جایز است که یک نفر مسلمان به آن بددینی ضحاک نژاد چنین مدح و ثنا بخواند؟ سوی ابودلف گردن یازاند امام و خود جواب داد: نه، جایز نیست، جایز نیست، تکرار کرد او. و باز یکی از نسوانی ضحاک نژاد را شاعری کرامی آنچنان وصف کرده اند که بیشک موجب فساد اخلاقی قاری و سامع نشودن نمی تواند. و هم در اینجا ناگاه از بین جماعت آوازی مرغوله‌داری بلند شد. قاری و سامی و هم بعضی آخوندها. صاحب آواز حمدالله نیسانی بود. امام از سخن باز ماند. با حیرت و غضب طرفی گوینده نگریست. او را نشناخت. به معنی این مردک کیست؟ آدمی شماست؟ به فردوسی رو آورد. شاعر با چهره خیره و ابروان گریه بسته به زمین نگاه کرده خاموش می ایستاد. او گپ پرانی نیسانی را خوش نکرد. در جماعت شادابی ها با اشاره به طرف نیسانی به همدیگر گوشکی می کردند که این کیست؟ او به جماعت ناشناس بود، بیگانه بود. فقط یک تا نیم تاها که به قاضی کار افتاده شده او را در قاضی خانه تابیران دیده بودند می گفتند خدمتگار قاضی خانه یا که فراشی قاضی خانه. ابودلف این بار شاید خجالت و ناگواری به میان آمده را رفع کردن خواسته باشد که باز به پا خیسته سوی امام. باز معذرت می خواهم، گفت. یکی از نسوان ضحاک نژاد، یعنی منظوری جناب آخوند، البته رودابه دختری محرابی کابولی است. اجازه فرمایند من وصف آن دختر را که استاد در شاهنامه آوردند بخوانم. و از یاد خواند. ابودلف باز به پا برخاست. ز سر تا به پایش به کرداری عاج، بر رخ چون بهار و به بالا چو ساج. بر آن سفت و سیمین دو مشکین کمند، سرش گشته چون حلقه پای بند. رخانش چو گلنار و لب ناردان، ز سیمین برش رسته دو ناروان. Ду чашмаш басони ду наргис ба боғ, мижа тирагӣ бурда аз парри зоғ. Агар моҳ ҷӯйӣ, ҳама рӯи ӯст, вагар мушк бӯйӣ, ҳама бӯи ӯст. Сари зулфи ҷаъдаш чу мушкин зиреҳ, фикандаст гӯйӣ гиреҳ бар гиреҳ. Даҳ ангушт бар сони симин қалам, бар ӯ карда аз ғолия сад рақам. Биҳиштист сар то сар ороста, пур ороишу ромишу хоста. Шунавандагон ҳар дам баҳ баҳ гӯён сар ми ҷунбониданд. Аз шеъри рангину сухани намакини шоир ҳаловат мебурданд. Шумо гуфтори сеюмро аз рӯи романи устод Сотим Улуғзода «Фирдавсӣ» дар қироати Абдурашид Хоҷамқулов шунидед. Коргардон Шералии Нағзалӣ. Анҷоми гуфтори адабӣ аз силсилаи хониши бадиӣ.